ҷонбивер доми шайтон боби панҷ чӣ тарз оворагардиҳои рӯҳонӣ пайдо мешаванд агар худо аз хизматгорони худ интиқом гирад аз рӯи адолат мешавад вале агар хизматгорони худо барои худ интиқом гиранд беадолатӣ аст ҳошо ва калло аз ҷониби худованд ки ман чунин амале ба оғои худ масеҳи худованд бикунам яъне дасти таддӣ ба вай дароз кунам зеро ки вай масеҳи худованд аст ва довуд одамони худро бо ин суханон лад дода нагузошт ки онҳо бар шоул қиём кунанд дар боби гузашта мо дидем ки чӣ тарз бо довуд бад рафтор кард одаме ки мебоист падари ӯ шавад довуд ҳама вақт фаҳмидан мехост ки кай ва чӣ рафторӣ нодуруст кард кадом кору рафтор ин қадар дили шоулро ба зидди ӯ кард ва чӣ хел аз нав ба назари ӯ писанд омадан мумкин аст довуд бо вафоии худро ба шоул бо он исбот кард ки ҳаёти ӯро бахшид ҳолон ки худи шоҳ ҳаёти довудро меҷуст довуд ба шоул то замин хам шуда садо кард бингар ва яқин бидон ки бадӣ ва ҷинояте дар дасти ман нест ва ман дар ҳаққи ту гуноҳе накардаам довуд сабукиро ҳис мекард ҳангоме ки бо вафогиашро ба лидери худ исбот мекард бадтар ба ӯ боз ҳам хабари фишороваранда расида омад шоул мисли пештара хоҳиши куштани ӯро дорад аммо довуд даст бардошта нахост ба он касе ки марги ӯро меҷӯяд гарчанде ки худо ба тамоми қӯшинҳои шоул хоби сахт дода ва ба довуд ҳамсафаре дода буд ки аз ӯ иҷозати куштани шоулро хоҳиш кард вале довуд бо кадом тариқе ҳис кард ки ин қӯшуни хобида бо дигар мақсад мақсади озмудани дили худи ӯ хизмат мекунад худо дидан мехост ки довуд мисли шоул ба одамкуши қодир аст ки подшоҳии худро муқаррар ва тасдиқ кунад ё ин ки ӯ ба худо иҷозат медиҳад ки адолати тахти ӯро то асрҳо тасдиқ кунад эй маҳбубон интиқоми худро нагиред балки ба ғазаби илоҳӣ вогузор кунед зеро ки навишта шудааст интиқом аз ҷониби ман аст ман сазо хоҳам дод мегӯяд худованд агар худо аз бандагони худ интиқом гирад аз рӯи адолат мешавад агар бандагони худо барои худ интиқом гиранд беадолатӣ аст шоул шахсе буд ки барои худ интиқом гирифт ӯ довудро шахси ростқаллро дар муддати чордаҳ сол таъқиб мекард ва коҳинону оилаҳои онҳоро кушт ҳангоме ки довуд дар болои сари шоули хобида меистод ӯ ба санҷиши муҳим дучор шуд ин санҷиш нишон медод ки дили довуд мисли пештар ҳамчун чӯпони некӯкор аст ё ин ки шарирӣ ва бешарафии шоули дуюм оё ӯ марди дили худо мемонад ё не ҳама чизро ба дасти худ гирифтан бисёр осон аст ба ҷои интизор шудан ки кай адолати худо зоҳир мешавад худо хизматгорони худро бо гапдароӣ месанҷад ӯ моро махсус ба чунин ҳолатҳо мегузорад вақте ба назар мерасад ки меъёрҳои дин ва ҷамъият рафтори моро сафед мекунад ӯ ба дигарон махсусан ба онҳое ки ба мо наздик аст иҷозат медиҳад ки моро барои худҳимоякунӣ даъват ва тарафдорӣ кунанд аммо ин роҳи худо нест ин роҳи ҳикмати оламӣ заминӣ ва роҳи ҷисмонӣ аст ҳангоме ки ман дар бораи имконияти фошк кардани лидери аз болои ман истодаро фикр кардам дар хотир дорам чӣ тарз бо он фикр мубориза мебурдам ки агар ӯро фош накунам ӯ метавонад ба дигарон низ бадӣ кунад ман он гоҳ фикр карданро давом медодам ман ку танҳо гапи ростро хабар медиҳам агар инро накунам пас чӣ хел ин бас мешавад дигар одамон низ хоҳиши маро оиди фошк кардани ӯ дастгирӣ карданд аммо имрӯз ман медонам ки худо ба ман он далели хаттиро танҳо бо як сабаб дод то ки маро бисанҷад оё ман мисли он шахс мешавам ки маро нобуд кардан мехост ё не ё ин ки ман барои доварӣ ва марҳамати худо ҷой медиҳам агар он шахс тавба кунад чӣ тарз худо лидерҳои вайронкорро истифода бурда метавонад бисёр одамон мепурсанд барои чи худо одамонро зери роҳбарии лидерҳое мегузорад ки ба хатогиҳои ҷиддӣ роҳ медиҳанд ва баъзан умуман беқонунанд ба кӯдакии самуил нигаред китоби якуми подшоҳон бобҳои ду панҷ худо на шайтон ин шахси ҷавонро зери роҳбарии коҳини бадахлоқ элӣ ва ду писарони нобакор хофнӣ ва финҳос ки онҳо ҳам коҳинон буданд гузошт онҳо бо макру зӯрӣ ҳадяҳоро ба худ мегирифтанд ва бо заноне ки дар даромадгоҳи хаймаи ҷамъомад ҷамъ мешуданд зино мекарданд оё шумо ба худ тасаввур карда метавонед ки ба хизматгузоре тобе ҳастед ки чунин тарзи ҳаёт дорад хизматгузоре ки то ҳамин дараҷа кори рӯҳи муқаддасро ҳис карда наметавонист ки зани дуо гуфта истодаро маст гуфта айбдор кард инсоне ки то ба дараҷаи нафсонӣ ки аз ҳад зиёд дағал буд то ба андозаи бепарво ки писарони худро ки дар худи калисо зино мекарданд ягон чора наҷуст аксарияти масеҳиён имрӯз худро таҳқиршуда меҳисобанд ва дигар калисоро меҷустанд ва ба ҳама дар бораи тарзи ҳаёти беқонуни пасторон ва лидерон нақл мекарданд дар байни чунин бадахлоқӣ ба ман маъқул аст ки дар бораи самуили ҷавон гуфта шудааст ва самуили амрат пеши элӣ хизматгузори худованд буд китоби якуми подшоҳон аммо бадахлоқӣ азҳад гузашта буд каломи худованд дар он айём камёфт буд ва рӯъё ҳанӯз маъмул набуд ба назар чунин мерасид ки худо аз халқи яҳудӣ дур аст чароғи худо мебоист қариб–қариб дар хонаи худованд хомӯш гардад магар самуил дигар ҷойро барои сажда кардан ҷуста буд ё не оё ӯ ба назди пирони қам рафт то ки назди онҳо беадолатии элӣ ва писарони ӯро ошкор кунад оё ӯ кумита ташкил кард то ки элӣ ва писаронашро аз пасторӣ дур кунад не ӯ ба худо хизмат мекард худо самуилро он ҷо гузошта буд ва ӯ барои рафтори элӣ ва писаронаш масъулият надошт худо ӯро зери роҳбарии онҳо гузошта буд на барои онҳоро доварӣ кардан балки ба онҳо хизмат кардан ӯ медонист ки элӣ ғуломи худо буд ва худо қодир аст бо хизматгузорони худ сарукор кунад фарзандон падаронро ислоҳ намекунанд ин масъулияти падарон аст ки фарзандони худро таълим диҳанд ва ислоҳ кунанд худо барои моро тарбияю таълим додан шахсонеро додааст акнун вазифаи мо бо онҳо сарукор доштан ва ба онҳо баробар шудан аст ин масъулият ва қарзи мо аст онҳоеро ки дар сатҳи мо ҳастанд бояд рӯҳбаланд кунем ва ҳамчун бародарон насиҳат кунем аммо дар ин боб монанди пештара ман муносибати моро ба рафтори онҳое ки аз болои мо гузошта шудаанд дида мебароям самуил ба хизматгузори худо гузоштагӣ бенияти ӯро доварӣ ё ислоҳ кардан хизмат мекард як маротиба самуил сухани ислоҳкунанда гуфт вақте ки элӣ ба наздаш омада аз ӯ хоҳиш кард он нубуввате ки худо шаби гузашта ба ӯ дода буд нақл кунад вале дар ин лаҳза ин сухани ислоҳкунанда на аз ҷониби самуил балки аз ҷониби худо буд агар аксарияти одамон ин ростиро қабул мекарданд калисоҳои мо тамоман дигар хел мешуд калисоҳо қаҳвахона нест бисёр вақт одамон калисоро тарк мекунанд агар ягон камбудиро дар роҳбарони худ мушоҳида намоянд мумкин онҳо норозӣ бошанд бо тарзи ҳадяҷамъкунии пастор ё бо он ки чӣ тарз пулҳо сарф карда мешаванд агар ба онҳо тарзи мавъиза кардани пастор маъқул набошад аз калисо мераванд пастор дастнорас ё умуман мисли ошно мешавад ин рӯйхат на охир дорад ва на паҳлӯ ба ҷои бомушкили бархӯрда умедро нигоҳ доштанд онҳо ба он ҷое медаванд ки ба назарашон ягон ҷанҷол нест биёед бо он розӣ мешавем ки исо ягона пастори комил мебошад пас барои чӣ мо фавран аз мушкилиҳо мегурезем ба ҷои он ки бо онҳо рӯ ба рӯ вохӯрем вақте ки мо ҷанҷолҳоро ҳал карда наметавонем одатан хафа мешавем баъзан мегӯем ки хизмати пайғамбаронии мо ҳамту қабул карда нашуд баъд аз калисо ба калисо меравем дар ҷустуҷӯи ҷамъомад бо роҳбари камбудӣ надошта дар тамоми ҳаёти худ ман танҳо аъзои ду калисо дар штатҳои гуногун будам дар муддати чордаҳ сол ман аз ду зиёд аслан хеле зиёд имкониятҳои аз роҳбари худ хафашавӣ доштам аксарияти онҳо бо айби шахсии ман ё бетаҷрибагиам рӯй дода буданд ман имконият доштам нисбати роҳбари худ танқидчӣ ва пешакӣ муҳокимамекардагӣ шавам аммо рафтан аз калисо ҳалли мушкилот набуд рӯзе дар байни ҳамаи ин шароит зеро ки шумо бо хурсандӣ берун хоҳед рафт ва бо осоиштагӣ гуселонида хоҳед шудтоишъ боиа о у аксарияти масеҳиён аз калисоҳои худ ин хел намераванд онҳо фикр мекунанд ки калисоҳо аз қаҳвахонаҳо умуман фарқ намекунанд барои ҳамин кадомаш маъқул бошад ҳамонашро интихоб мекунанд то ягон мушкилӣ нашавад меистанд вале ин умуман ба таълими китоби муқаддас мувофиқат намекунад на шумо қарор мекунед ки ба кадом калисо равед худо инро қарор мекунад дар китоби муқаддас гуфта нашудааст худо узвҳоро ҷобаҷо кард ҳар яке аз онҳо дар таркиби бадан чӣ хеле ки ба онҳо писанд аст баръакс дар он гуфта мешавад аммо худо ба узвҳо ба ҳар яке аз онҳо дар бадан мувофиқи хости худ ҷой додаасто дар хотир доред агар шумо дар ҷои дилхоҳи худо бошед шайтон кӯшиш мекунад ба воситаи хафагиҳо шуморо аз он ҷо ронад ӯ мардҳою занонро аз ҷои шинондаи худо решакан кардан мехоҳад агар ӯ инро тавонад муваффақият ба даст меорад агар шумо аз ҷои худо додагӣ ҳатто дар вақти ҷанҷолҳои сахт наҷунбед нақшаҳои шайтонро барбод медиҳед фириби хатарнок ман дар як калисо якчанд сол будам пастор яке аз беҳтарин воизон дар амрико буд вақте ки ман бори аввал ба ин калисо омадам аз қувваи таълимоти библиявие ки аз забони ӯ мебаромад даҳонамро калон кушода мондам бо мурури замон вазифаи ман ба ин пастор хизмат кардан буд ва то ба дараҷае бо ӯ наздик шудам ки ҳамаи нуқсонҳо ва камбудиҳои ӯро дида метавонистам ман ба дурустии қарорҳои ӯ вобаста ба хизматгузорӣ шубҳа карданро сар кардам ман ӯро танқид ва доварӣ карданро оғоз намудам ва хафагӣ маро азоб доданро сар кард ӯ мавъиза мекард ва ман ягон хел рӯҳбаландӣ ё тадҳинро ҳис намекардам мавъизаҳои ӯ дигар ба дили ман на таъсир мекарду на ёрдам дигар ҷуфти ҳамсарон дӯстони мо ва коргарони калисо буданд чунин ба назар мерасед ки онҳо низ мушоҳида карданд он чизеро ки ман мушоҳида карда будам худо онҳоро аз калисо баровард ва онҳо хизматгузории алоҳидаи худро шурӯъ карданд аз мо хоҳиш намуданд ки бо онҳо равем онҳо медонистанд ки чӣ тавр мо мубориза бурда азоб мекашидем моро рӯҳбаланд карданд ва даъват карданд ки мувофиқи даъвати худо дар ҳаётамон рафтор намоем онҳо дар бораи ҳамаи хатогиҳое ки пастор занаш ва лидерҳои калисо содир намуда буданд нақл мекарданд ва мо якҷоя ҷамъ шуда худро дар ҳолати ноумедӣ дар дом қапидашуда ҳис кардем ба назар чунин мерасид ки ин ҷуфт аз таҳти дил барои беҳбудии мо ғамхорӣ мекунад аммо ин муҳокимарониҳо равғанро ба оташ андохта танҳо норозигӣ ва хафагии моро зиёдтар мекарданд чӣ хеле ки дар масъалҳо боби бисту шаш ояти бист гуфта мешавад ҳезум набошад оташ хомӯш мешавад ва бадгӯён набошад ситеза сокит мешавад он чизе ки онҳо ба мо гуфтанд эҳтимол маълумоти дуруст бошад аммо ҳамаи ин дар чашмони худо нодуруст буд барои он ки ба оташи хафагӣи ҳам худашон ва ҳам мо ҳезу мепартофт мо медонем ки ту марди худо ҳастӣ онҳо ба ман гуфтанд ана барои чи ту ҳамаи ин проблемаҳоро дар калисо дорӣ гапҳои хушрӯ буданд манузанан ба якдигар гуфтем дуруст гуфтед мо дар ҳолати бад ҳастем мо бояд аз он калисо равем ин пастор бо зана шуморо дӯст медоранд онҳо барои мо пасттор шуда ғамхорӣ мекунанд одамон дар калисои онҳо моро ва он хизмате ки худо ба мо додааст қабул мекунанд мо калисои худамонро партовта рафтем ва ба он калисое ки ин ҷуфти ҳамсарон роҳбарӣ мекарданд омаданро шурӯъ намудем аммо ин танҳо якчанд моҳ давом карду халос аз мушкилиамон гурехтем гуфта фикр мекардем вале пайхас намудем ки муборизаи пештара дар дарунамон ҳоло ҳам буд мо дар рӯҳ хурсандиро ҳис намекардем мо метарсидем ки аз он чизе ки озод шудем ба он бармегардем гӯё ҳар он чизе ки мо кардем маҷбурӣ ва ғайритабиӣ буд мо ба ҷараёни рӯҳ даромада наметавонистем акнун ҳатто муносибатҳои мо бо пастори нав ва занаш душвор шуд дар охири охир ман медонистам ки мо бояд ба калисои аввалии худамон баргардем мо баргаштем ва донистем ки акнун боз дар иродаи худо ҳастем аммо зоҳиран чунин менамуд ки мо дар ягон ҷои дигар моро беҳтар қабул карда қадр мекунанд пас аз он худо гуфт ҷон ман ҳеҷ гоҳ ба ту нагуфта будам ки ин калисоро тарк кунӣ ту хафашуда рафтӣ ин айби пастори дигар вазанаш набуд балки айби худи мо буд онҳо афсурдахотири моро фаҳмида буданд ва кӯшиш мекарданд ки айни ҳамон масъалаҳоро дар дилҳои худ ҳал кунанд ҳангоме ки шумо дар иродаи худо набошед шумо наметавонед ба ягон калисо баракат ё кӯмак шавед вақте ки аз иродаи худо мебароед ҳатто муносибатҳои аз ҳама беҳтарин ноором мешаванд мо аз иродаи худо баромада будем одамони хафашуда ба таври муайян ба ягон ҳодиса рафтор мекунанд ва корҳоеро мекунанд ки дуруст менамоянд вале илҳоми худоро надоранд мо даъват шудаем ки амал кунем на ин ки аксуламал нишон диҳем агар мо ба худо гапдаро бошему ӯро ҷӯем ва ӯ ҳеҷ чиз нагӯяд он гоҳ медонед ҷавобаш чи аст ӯ эҳтимол ба мо мегӯяд дар он ҷое ки ҳоло ҳастӣ ист ҳеҷ чизро тағйир надиҳ бисёр вақт фишорро ҳис карда мо аз ҷониби худо барои сабук шудан калон меҷӯем вале худо моро ба ин тафдон меандозад то ки мо пок устувор ва калон шавем на аз борои он ки моро нобуд созад дар давоми як моҳ ман имконият пайдо кардам ки бо пастори калисои асосиям вохӯрам ман дар танқид ва исёни худ тавба кардам ӯ бо дили бузург маро бахшид муносибатамон бо ӯ боқувват шуд ва хурсандӣ ба дили ман баргашт ман боз аз мавъизаҳои пастор баҳраманд шудам ва муддати дароз дар он калисо мондам шинондашудагон мешукуфанд дар китоби муқаддас дар забур боби наваду як ояти чордаҳ гуфта шудааст онҳое ки дар хонаи худованд шинонда шуданд дар саҳнҳои худои мо хоҳанд шукуфт пайхас кунед ки маҳз шинондашудагон дар хонаи худованд мешукуфанд бо растанӣ чӣ мешавад агар шумо дар ҳар се ҳафта онро кӯч кунед аксарияти шумо медонед ки сохти решаи он касал ва хурд мешавад ва ба таври оддӣ инкишоф ёфта наметавонад агар кӯчонданро давом диҳед растанӣ аз ҳайрат мемирад бисёри одамон бо мақсади инкишофи хизмати худашон аз як калисо ба дигар калисо мегузаранд аз як гурӯҳи хизмат ба дигараш онҳо тез хафа мешаванд агар худо онҳоро ба ҷое гузорад ки онҳоро ҳурмат ва рӯҳбаланд намекунанд агар онҳо бо таври иҷро шудани ягон кор норозӣ бошанд ба осонӣ хафа мешаванду мераванд аз он ҷо рафта истода роҳбаронро айбдор мекунанд онҳо кур ҳастанд ва камбудиҳоро дар хислати худ намебинанд намефаҳманд ки худо мехоҳад онҳоро ба воситаи он фишоре ки аз сар мегузаронанд пок ва комил гардонад биёед аз мисолҳое ки худо бо растаниҳо ва дарахтон нишон медиҳад ёд мегирем дарахти мевае ки ба замин шинонида шудааст бояд бо тӯфонҳои борон офтоби сӯзон ва шамол дучор шавад агар дарахти ҷавон гап зада метавонист вай шояд мегуфт илтимос маро гиред маро ба ҷое шинонед ки гармии даҳшатнок ва шамоли сахт набошад агар боғбон ба габи дарахт медаромад дар асл ба вай зиён мерасонд вақте ки дарахтон офтоби сӯзон ва тӯфонро аз сар мегузаронанд шуқуртар реша медавонанд он мушкилиҳое ки бармехӯранд дар ниҳоят барои онҳо манбаи устувори бузург мешавад дағалӣ атрофиён ва шароитҳои табиӣ онҳоро маҷбур мекунад ки дигар сарчашмаи ҳаётро ҷӯянд рӯзе мерасад ки ҳатто тӯфонҳои аз ҳама калон ба қобилияти ҳосиловарии онҳо таъсир карда наметавонад ман дар флорида пойтахти ситрусӣ зиндагӣ мекунам аксарияти истиқоматкунандагони флорида медонанд ки чӣ қадаре ки зимистон хунук ояд ҳамон қадар афлесун ширин мешавад агар мо ин қадар зуд аз муқобиляти рӯҳонӣ намегурехтем дар системаи решаи мо имконияти қавитар шудан ва шуқур рафтан пайдо мешуд ва самараи мо дар назари худо хуш ва фаровон мешуд ва боз ҳам иштиовар ва хуштамъ барои халқи ӯ мо дарахтони калон мешудем ки худо фахр мекард ба ҷои он ки аз боиси набудани мева моро решакан намояд мо набояд зиддият нишон диҳем ба он чизе ки худованд махсус барои рӯҳанкалон шудани мо мефиристад довуди забурхон бо рӯҳи муқаддас пур шуда нишон дод ки чӣ тавр алоқаи байни хафагӣ қонуни худо ва афзоиши рӯҳонии мо боқувват аст хушо касе ки ба машварати шарирон намеравад фақат ба шариати худованд шавқ дорад ва рӯзу шаб тавроти ӯро меомӯзад китоби забур боби к оятои як ду пас аз он дар забур боби ксаду ҳаждаҳ ояти яксаду шасту панҷ вай ба мо боз як ваҳй додааст дар бораи одамоне ки қонуни худоро дӯст медоранд дӯстдорони шариати ту осоиштагии зиёде доранд ва чизе ба онҳо монеа намешавад дар матни англисӣ ҳеҷ чиз онҳоро наметавонад хафа кунад ё ба васваса андозад дар ояти сеюми якум забур дар охир тақдири чунин одам тасвир карда мешавад ва мисли дарахте хоҳад буд ки назди ҷойҳои об шинонда шудааст ва меваи худро дар мавсимаш медиҳад ва баргаш пашбурда намешавад ва ҳар чӣ мекунад барор хоҳад ёфто бо дигар суханон имондоре ки дар вақти мушкилӣ дар каломи худо қаноатмандӣ меёбад аз ҳар хел хафагӣ мегурезад ва чизе ба онҳо монеа намешавад ин одам ба мисли дарахте мешавад ки решаҳояш чуқур меравад ба он ҷое ки рӯҳ қувва ва ғизо медиҳад ӯ чуқур дар рӯҳи худ аз сарчашмаи худо истифода мебарад ин ӯро қавӣ мегардонад ӯро то ба дараҷае калон мекунад ки дар нохуши ҳам самара меорад ҳаллелуёҳ акнун мо маънои масали шарҳдодаи исоро оиди коранда дида мебароем ҳамчунин кошташудагон дар санглоҳ касоне мебошанд ки чун каломро бишнаванд дарҳол онро бо шодӣ қабул мекунанд лекин дар худ реша надоранд ва ноустуворанд ва чун аз боиси калом азияте ё таъқиботе рӯй диҳад дарҳол ба васваса меафтанд агар ҷойи худо бароятон интихобкардаро тарк кунед системаи решадавониятон дигар инкишоф намеёбад дафъаи оянда аз нохуши гӯрехтан боз ҳам осонтар мешавад зеро шумо бисёр ҳаракат кардед ки решаҳои худро ба замин надавонед дар охири охир шумо барои тоқат кардани ғам ва таъқибот камқувват ё умуман беқувват мешавед баъд шумо оворагарди рӯҳонӣ шуда аз як ҷо ба ҷои дигар меравед гумонбар шуда метарсед ки дигарон бо шумо бад рафтор мекунанд маҷрӯъ шуда ту барои овардани самараи ҳақиқии рӯҳӣ қобилият надорӣ дар ҳаёти худпарастона азоб кашида самараи боқимондаи дигаронро мехӯрӣ ба қобил ва ҳобил писарони аввалини одам нигаред қобил ба худованд аз маҳсули дастони худ меваи тогзорро ба қурбонӣ овард ин ҳосил бо меҳнати зиёд калон карда шуда буд ӯ заминро аз сангҳо ва дигар чизҳои нолозима тоза карданаш лозим буд заминро нарм ва ба коридан омода кардан дар кор буд коридан обёрӣ кардан моддаҳои минералӣ андохтан ва ҳосили худро ҳимоя намудан лозим буд ӯ ба хизмати худо қувваи зиёд сарф кард аммо ин қурбонии шахсии ӯ буду ба иродаи худо гапдаро набуд ин рамзи сажда ба худо бо қувва ва қобилияти худ буд на ин ки файзи худо ҳобил баръакс қурбонии гапдароӣ яъне нахустзодаи интихобшударо аз рама ва ҳосили худ овард ӯ мисли қобил меҳнат накард то ки ин барраро пайдо кунад аммо ин ҳайвон барои ӯ қимат буд ҳарду бародарон аз падару модари худ шунида буданд ки чӣ тарз як вақтҳо бараҳнагии худро бо барги анҷир пинҳон мекарданд ки ин рамзи корҳои шахсии онҳо барои рӯпӯшт кардани гуноҳ буд вале худо одам ва ҳавворо бо пӯсти ҳайвони бегуноҳ рӯйпӯшд карда нишон дод ки ин намуди қурбониро ӯ қабул мекунад то ин вақт одам ва ҳавво дар бораи худсарона рӯйпӯшт кардани гуноҳи худ намедонистанд аммо баъди он ки ба онҳо роҳи худо нишон дода шуд на онҳо ва на фарзандонашон дигар бесавод набуданд қобил маслиҳати худоро гӯшт накарда розигии худоро ба даст овардан мехост худо нишон дод ки онҳоеро қабул мекунанд ки ба назди ӯ дар асоси файзи ӯ қурбонии ҳобил меоянд ва ончиро ки дар асоси фаҳмиши неку бадӣ корҳои диндоронии қобил оварда мешавад рад мекунад баъдан ӯ ба қобил маслиҳат дод ки агар ӯ корҳои нек кунад қабул карда мешавад вале агар бадиро интихоб намояд гуноҳ ӯро ба ғуломаи худ мегирад қобил аз худо хафа шуд ба ҷои тавба ва рафтори дуруст кардан охир ин рафтор хислаташро боқувват мекард ӯ нисбати бародари худ ҳобил хашмгин шуда аз худо хафа шуд ӯ ҳобилро кушт худо ба қобил гуфт ва акнун ту малъун ҳастӣ аз замине ки даҳони худро кушодааст то ки хуни бародари туро аз дастат фурӯ барад ҳар гоҳ заминро кор кунӣ он дигар қуввати худро ба ту надиҳад ту сарсону овора дар ҷаҳон хоҳӣ буд қобил бисёртар метарсид ки худо ӯро рад мекунад ӯ довариро ба сараш худаш овард айни ҳамон муҳит ки ба воситаи он ба худо писанд меомад акнун бо дастони худи ӯ лаънат карда шуд хунрезӣ лаънатро овард замин ба ӯ дигар қувваи худро намедод ҳосил акнун фақат бо меҳнату ғайрати зиёд ба даст оварда мешуд масеҳиёни хафашуда ҳам қобилияти ҳосил оварданро худашон несту нобуд мекунанд дар бораи коранда масал гуфта исо дилро бо замин муқоиса мекунад чӣ тавре ки саҳроҳои қобил беҳосил шуданд айнан ҳамин хел замини дили хафашуда бо алам заҳролуд шуда беҳосил мешавад одамони хафашуда метавонанд мисли пештара дар ҳаёти худ мӯъҷизаҳо нубувватҳо мавъизаҳои боқувват ва шифоиро аз сар гузаронанд вале ҳамаи ин бахшоиши рӯҳи муқаддас мебошад ва на самараҳо худо моро аз рӯи бахшоишҳо не балки аз рӯи ҳосилҳоямон доварӣ мекунад бахшоиш дода мешавад ҳосил бошад кор кардаю сабзонида мешавад пайхас кунед худо гуфт ки қобил дар натиҷаи корҳои худ сарсону овора мешавад имрӯз дар калисоҳои мо шумораи зиёди гурезаҳо сарсонҳо ва овораҳои рӯҳонӣ ҳастанд бахшоишҳои сурудхонӣ мавъизакунӣ нубувват ва ғайри онҳоро лидерҳои калисои пешинаашон қабул накарданд бинобар ин онҳо аз он ҷо рафтанд ин одамон бемақсад ба худ хафагиро гирифта овора овора мегарданд ва калисои комилро меҷӯянд ки бахшоишҳои онҳоро қабул мекунад ва дарди онҳоро шифо мебахшад онҳо худро шикастхӯрда ва таъқибшуда ҳис мекунанд онҳо ҳис мекунанд ки гӯё ирмиёи ҳозиразамон ҳастанд онҳо фикр мекунанд ки фақат ба худо ва онҳо дахл дорад боқимондагон онҳоро дастгир кардан мехоҳанд онҳоро таълим додан ғайриимкон мешавад дар онҳо чӣ хеле ки ман меномам маҷмӯи таъқибот пайдо мешавад яъне гапи онҳо фақат ин аст ҳамаи одамон маро тақиб мекунанд онҳо худро бо он тасаллӣ медиҳанд ки гӯё муқаддасанд ё пайғамбарони худо ҳастанд ки онҳоро ҳама таъқиб мекунанд ин хел одамон ба ҳар як кас бо нобоварӣ нигоҳ мекунанд маҳз ҳамин чиз бо қобил рӯй дод нигаред ки ӯ чӣ мегӯяд инак маро имрӯз аз рӯи замин ба дар рондӣ аз рӯи ту низ пинҳон хоҳам шуд ва сарсону овора дар ҷаҳон хоҳам шуд ва ҳар ки маро дарёбад маро хоҳад куштоаст оода бинед қобил маҷмӯи таъқибот дошт гӯё ки ҳамаи одамон нисбати ӯ таъқибро пеш мебаранд айнан ҳамин чиз имрӯз рӯй медиҳад одамони хафашуда фикр мекунанд ки ҳама аз қафои онҳо дарафтодаанд бо ин хел муносибат дидан бисёр душвор ки кадом соҳаҳои ҳаёташонро тағйир додан дар кор аст онҳо худро ҷудо мекунанд ва ба таври муайян рафтор мекунанд ки дар натиҷа ба онҳо дағалона муомила мекунанд худком толиби ҳавас аст ба зидди ҳар зиракӣ қиём мекунад китоби масалҳо боби ҳажда ояти як худо моро барои он навофаридааст ки аз якдигар ҷудо ва новобаста зиндагӣ кунем агар фарзандонашон нисбати якдигар ғамхорӣ ва парасторӣ кунанд ба ӯ маъқул аст худованд зиқ мешавад вақте ки мо норозигӣ баён мекунем меранҷем ба худ дилсӯзӣ мекунему боқимондаҳоро барои бадбахтии худ айбдор меҳисобем ӯ мехоҳад ки мо аъзои фаъоли оилаи ӯ бошем то ки мо ҳаёти худро аз ӯ гирем шахси ҷудошуда на хоҳишҳои худоро балки танҳо хоҳишҳои худро меҷӯяд ӯ маслиҳати ҳеҷ касро гӯшт намекунад ва барои фирефташавӣ кушода мешавад ман дар бораи он давраҳое намегӯям вақте ки худо одамро ҷудо карда барои мусаллаҳ кардан ва қувват бахшидан даъват мекунад ман дар бораи онҳое мегӯям ки худашон худро ба маҳбас ҷой кардаанд онҳо аз калисо ба калисо муносибатҳоро бо дигарон дур карда ва дар олами худ бандӣ шуда саргардон ҳастанд ба фикрашон ҳар касе ки бо онҳо норозӣ аст ноҳақанд ва зидди онҳо омодаанд онҳо ҷудо шуда худро ҳимоя мекунанд ва дар муҳити зери назоратсохтагиашон худро бехатар ҳис мекунанд ба онҳо дигар лозим нест ки ба камбудиҳои хислаташон муқобилат кунанд ба ҷои бомушкилӣ рӯ барӯшудан кӯшиш мекунанд ки аз озмоиш дур шаванд танҳо дар шароитҳои ҷанҷолӣ бо дигарон хислат инкишоф меёбад ва агар давраи нави хафагӣ аз нав сар шавад он боз қатъ мегардад